Салом алейкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи каналимиз. 4 сентябри 2024 имрӯза бошад рубли русӣ баробар аст ба 119 сомони 50 дирам дӯстон дар бонки Эсхата. Нархи гӯшт 110 сомон аст гӯшти лаҳм ва инчунин гӯшти бо устухонаш тақрибан 85 то 90 сомонӣ. Ҳоло бошад аз нарху навои бозори Нуроншоҳи якум участка дида мекунем ки бибинем имрӯзҳо нарху навои бозор чӣ андоза бошад. Дӯсто, агар дар канал меҳмон бошед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш намекунед дӯсто. Ва агар обуна бошед, лайк ва комментарии хуба дар зери навор мегузоред. Хайр, рафтем мебинем ки нарх чӣ гуна бошад дӯсто. Кунҷору дӯсто 5 сомон, ҷаври 3.5, ин камбикорни мурға чида? Ани мурғ 4.5 сомон, ҷаву гандум 3 сомону 30 дирам монад. Касе ки гов мол дорад. Ор чанд сомон? 260 260 270 сомон монад. 92 797 25 25 77 метавонед занг занед, заказ кунед. Хо орд бошад, хо аз ин қабили хӯроко барои чорво барои хонтон доставка менам минтақа якум участка. Фурӯхтем 20,000. 20,000 савдо шуд. 20,000 савдо шуд. Ин буқи 21,000 савдо шуда дӯстон. 21,000 савдо шуд. Аз ки меши? Ғалтиди, тамом. Ин буқиро 17,700 сомонӣ. Ин чанд кард бошад? 24,000. Ҳоҷи маъруфа, чӣ менакиш? 24,000. 46 сомонӣ гуфтодям. Живой вес. Ин буқачи калсвет 12,500 сомонӣ карсадям су бозор. Рости гап гӯ камтар нархошу қимат. 12,500. Ай ду буқаро бозор 13,000 карсадааст. Навеши 14,000 кайне сета ине як одам. Мерам. Рафтан гиришимо мерам. Кадом рова? Нум ту чиз бишимона? Шоҳрӯз, Қурбонов Шоҳрӯз. Ана, Қурбонов Шоҳрӯз манам кисе мешиносам. Ин гап папучик будан комсомол ба. 14,800 сомонӣ кардааст бозор ба надосод аст. Ина рости гап соҳибаша наёфтем. 12,500 кардааст бозор. 12,500 инаш 10,000. 10,000. 12,600 сомонӣ карсидааст бозор мана. 12,600 мана дӯстон. 14,000 карсида на дӯстон инҷо. 14,000 мана дӯстон. Ако ҳамина як одам дорад, гуфти медорад. Ва вақте гуфти нишуд, ва ҳамина як ки арзу. Ма 14,000 кидам, доди ҷо намед. Ако барака мол требурва, ако бозор ҳамин мо нарх нашуд. 14,000 този ҷо намед. Бозор 7,800 карсада наметиҳад. Намедонам чӣ не гуфтода? Гови майдачара. 7800. 20000 кард. این باقی کلان شما باش با این باقی کلان 16,500 با ندوستو داد. 16,500 مانه. 9,500. 16,500. این چند کرد باشه؟ 11,400 سودا شده. 11,400 سوم. غنوجینی بزر بیرسپون بوده. گوی باشه باشه 20,000 سودا شده دوستان. یعنی کادون نیمش میخوره. 20,000. بچه بچه بچهش نر. گوی باشه 14,000 سوم. 14 به ندوسته تقریبا یا یکم زویش یا دویم زویش. من اون طرف نوشت. ایو چه بچه شما چندش کردم؟ سنزانی مزار بچهش نر بوده. 6 لیتر شیر. چند زایده؟ 8 زایدگی. شکمش چه با خلطه بود دوره؟ نه دوستو 8 زایدگی بچهش. بچهش نه. یک گوی قصر 200 کم 10,000 سومانی کرد. 200 کم 10,000. این 88,200 سومانی کردن دوستان. یه آقا 9,600 سومان با خچی گیبرید. گو 12,000 بالا کسی خریدار باشه زنگ زنه. چند تلفن؟ اینو میخرنش زنم. الفی قاقت 10 لیتر شیر میداد. 12,000 بالا کسی خریدار باشه. من قناجی 9,000 سومانی کس. 9,000 سومان قصر بوده. چند شده کای خانوجی؟ 6,800 سومان. 6,800. شبو 8,500 بچه زن اشتراکش 8,300 سومانی. هرچند خچو برای نگهداری آینده دار. چند شده که بخواه؟ 9,000 سومانی بخواه. Чанд? 12. 12,900. Нигоҳ очи бача 12,5 ҳазор кардям. Бачаш нарада ёнаш. Оси ҳаминҷо кам дар ифлосия нагузаштам. 12 ҳазораш кардам надоста. Бо дар шикамаш чӣ нест, а? Шир чӣ қадар аст? 5 литр шир аст. Сар то бегон. Телефон чанд? 939 02 09. Хеле осон дар рақамшон гирифтанаш. Ягон хел айбаш нест. Барои чӣ мефурӯшад? Барои сохтмон. Ҳамун пиро мегуфтанд, ки илаи манзилпӯшӣ ба сарат ғалтад, дар сари шумо ғалт аст ин манзилпӯшӣ. Барои манзилпӯшӣ гов фурӯхтан атак айбаш набудааст. 12 ҳазор. Боз занг зада харидорӣ мекунем. Инами 14 ҳазор. 14 ҳазор савдо шуд дигар, дӯстон, ҳамин. Ани гови мода 12,600 савдо шуд. 12,600 сомонӣ. Хариди бо мефурӯшӣ. Ани буқачир 8500 сомонӣ касб. 8500. Ин намудаш аз охир мешавад. Худо чао бачаҳо 10 одам. Чанд маъмулан дар нигоҳ 7200 сомонӣ касб. 7200. Буқачи бизад чанд шуд? 7000 кард. 7000 кард? Ин шохош сӯзондагӣ ми? Ой, чанд шуд ако? 7000. Инам 7000 кард аст. Инам 7000. Ҳей, ҳей, ҳей. Чанд шуд ако? 7000 кард аст. 9600 сомонӣ мана. 800 кардам. Кадомиша? Юнуса, Юнуса. Гови қисир шира чиқа? 5 литр боло буд дошта 10 ҳазор сомониш кардан. Қисир буда. Ай башқа қисиришан лағазан хел нест. Ой, Фаридин, буқао чанд шудан? Ҳардуша? Ҳардуша 18,5 ҳазор кардан. Буқа. 18,5 ҳазор. Дод мезанӣ? Ина 67 кардиам. Ина 67 6700 савдо шуда. 6700 ина савдо шуда. Майдир чанд кардам? Чанд шуд? 9100 ғунуҷи мана. Ояндадор мошалло. 9100 сомон. 13 ҳазор савдо шуд. Ино кадомаш не шумо? Ин хиридем оли. Чанд? 68. 68. Кадоме? 6800 савдо кардам. Касб кори ҳардушон баракатият худо. На. Дар кор боша ва меёбем. Ам хел кала чанд телефон мо бода ка суроғ кна? 93. ها 528 ها 88 80. میتونید دوستان زنگ زنید هم خیلی گاوه کل یافته میدادیم. یا چی گوساله جمع کردم چی 5000 کردن بناژی بهش 7,5 هزار. این نموداشون هزار خودشون این 7,5 هزار کردن. بابا تینجه من پشکور به نظرم در بازار همه کلانتر نه 5000 کسته یا چی پایینگی بوده 5000 مهنت کرده. چون خواهر راحت چی میبیند فروخته خواهر با راحت چی میبیند گرد کلشی روب کنه. دوتا شخورا 4000 سودا شد. الیتا اینا رو میگو 4000 سودا شد. من با خریدارا باشن با بولس مونه نه ما بسیار وقت نه تا اینا چند شدن؟ هر دوش 9000 سومونی کردن. وقتی خوردن شما رسیدن 9000. یه حکم ما پشت همینا رو بینم مکن نه شما ایزاک چی سدن افش اینا ماشاءالله 9000 700 سومونی. جا اینا چند شدن؟ هر دو سنی 1750 سومونی. بس جور بی چند شدی قشقرچه؟ 1700 سومونی. نه ماشین شما چند شدن در یک دیگه؟ 18 1800 سومونی کسانیم موده هم هست. چند سرم؟ همینو؟ 1 2 3 4 5 6 تا 6 تا. تلفن چنده؟ هم آدم که زنگ بزنه 834 3195. دوستان میتونه زنگ بزنه خریداری کنه. دوستان موده 9,500 سودا شد. نری موده نری موده 9,500 سودا شد. این دوستا برای شما از نرخ نوایی مال بازار نوانشو نوار کردیم. راست گفت گو مال بسیار بود که هر یک تین اگر نوار کنیم اگر تقریبا 1 ساعت زیاد نوار میشد. برای خاطر همین اگرچه کم هم باشد همین نواریمو به همین اکتفا میکنیم. دوستا خب باقی سربلند و خانه باشه. بریم همیشه دهقان هم فایده کنید و دلال هم فایده کنید. دوستا میخوایم که این بازار همه خرسند برامده رود و بیننده ما را هم نوار نگاه کنند خرسند شوند.